Салом дӯстон, навори имрӯзаи мо дар бораи гепатити Б, нишонаҳои он ва роҳҳои табобати он мебошад. Дар навори имрӯза мо роҳҳои табобати гепатити Б-ро ҳам бо усули доруворӣ, ҳам бо гиёҳҳо, яъне бо тибби халқӣ дида мебароем. Ба фикри ман аллакай шумо медонед, ки гепатити Б ин бемории вирусӣ мебошад ва бо якчанд гуна роҳҳо ба организм ворид мешавад. Ҳангоми ба стоматолог муроҷиат кардан, вақте ки асбобҳои стоматологӣ нағз безарар гардонида нашуданд, ҳангоми муроҷиат кардан ба тату салонҳои зебоие, ки дар он ҷо низ асбобҳои онҳо нағз безарар гардонидагӣ нестанд, ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ва ҳангоми ҳомиладорӣ аз модар ба кӯдак. Дар вақти ҳомиладорӣ сироятёбии тифл 50-60% дар бар мегирад. Гепатити Б назар ба дигар гурӯҳи гепатитҳо хеле устувор мебошад, яъне асбобҳои ҷарроҳикунанда ва ё асбобҳои стоматологие, ки аллакай бо ин беморӣ сару кор дошт, онҳоро танҳо борои шустан ва ё бо спирт обработка кардан кифоя нест. Барои ин ҳамаи асбобҳои тиббиро бояд дар автоклав дар ҳарорати 160 дараҷа 1 соат нигоҳ доштан дар кор, то ки вирус тамоман нест шавад, ва ё ин ки дар маҳлулҳои махсус дар муддати 1,5-2 соат ҷӯшонидан дар кор. Баъде ки вирус ба организм ворид мешавад, барои вирус 3-6 моҳ вақт дар кор аст, ки нишонаҳои аввалаш пайдо шавад. нишонаҳои аввалии ин беморӣ ин таби баланд, беҳолӣ, бемадорӣ, зардшавии пӯст, дигар шудани ранги пешоб, бо забони дигар агар гӯем тёмная моча, зардшавии лӯпардаҳо, зардшавии чашмҳо дида мешавад. Гепатити Б дар ҳолати ҳам шадид ва ҳам музмин метавонад гузарад, яъне ҳам остр ва ҳам хронический. Якумин ки намехоҳам ки ягон шахс гирифтори ин беморӣ шавад, вале агар шахс гирифтори бемории гепатити Б шуд, беҳтараш ки остри шавад, чунки дар 90% ҳолатҳое ки агар шахс гирифтори остри гепатити Б бошад, метавонад бе ягон зарар ба организм сиҳат шавад. Дар ҳоле ки остри гепатити Б-ро нағз табобат накунанд, он метавонад ба хронический намудаш гузарад, яъне ба ҳолати музмин. Гепатити Б музмин, яъне хронический гепатит Б 100% табобат карда намешавад. Шахс метавонад ҳамон ҳолати безарарии онро дар организм нигоҳ дорад, вале тамоман онро аз организм нест карда наметавонад. Дар ҳоле ки вирус агар дар ҳолати хронический дар организми одам вуҷуд дошта бошад, он метавонад солҳои тӯлонӣ дар организм истад. Оҳиста оҳиста ҳуҷайраҳои ҷигарро метавонад вайрон кунад. Дар ҳоле ки агар шахс реҷаи муайянро риоя накунад, тарзи ҳаёти солим набарад, вирус дар муддати 15-20 сол метавонад ба бемории циррози ҷигар ва саратони ҷигар оварда расонад. Табобати гепатити Б чӣ гуна аст? Дар аввал ҳар як шахс бояд донад, ки барои пешгирии бемории гепатит ваксинатсия мавҷуд аст. Онро ба ҳар як навзодон баъд аз таваллуд мегузаронанд. ин намуди ваксинатсия шахсро то 15 сол муҳофизат мекунад, ки гепатити Б нашавад. баъд аз он ҳар як шахс бояд ҳар 5 сол пас прививка оиди гепатити Б бояд гузаронад. вақте ки шумо ҳар 5 сол пас прививка кардед, дар организми шумо иммунитет пайдо мешавад, ки намемонад шумо гирифтории гепатити Б шавед. дар ҳолате ки шахс гирифтори ин беморӣ шуд, бояд аввал тарзи ҳаёти солим дошта бошад, аз нӯшокиҳои спиртӣ даст кашад, аз истеҳсоли хӯрокҳои серравған даст кашад, бисёртар сабзавотҳо истифода барад, ки ба ҷигар фоида дорад. аз дорувориҳо бошад, доруҳои истеҳсоли ҳиндустонӣ, гипид, фоиданокии онҳо ҳақиқатан ҳам исбот шудааст, вале танҳо дар ҳолати гепатити С. онҳо метавонанд гепатити С-ро то 90-95% муолиҷа кунанд. Дар ҳолати гепатити Б бошад чунин нест. вақте шумо ин доруҳоро дар ҳолати гепатити Б истифода мебаред, фоиданокии онҳо ҳамагӣ 40% то 45%-ро ташкил медиҳад. ин доруҳо даклотасвир ва софосбувир мебошанд. вақтҳои охир бошад, бисёртар барои табобати гепатити Б доруи зиддивирусӣ энтекавир тавсия дода мешавад. дар бисёр тадқиқотҳо энтекавир нишонаҳои хуби муолиҷавиро нишон додааст, вале шумо бояд донед, ки ҳар як доруро танҳо бо тавсияи духтур истеъмол кардан мумкин аст, чунки ин доруҳо ба ғайр аз хусусиятҳои фоиданок доштанашон, хусусиятҳои зарарнок низ доранд. оиди табобати бемории гепатити Б шумо бояд ба инфексионист ва гепатолог муроҷиат кунед. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.